мо наметавонем ҳуҷҷатҳои шуморо тахт кунем, чунки номи шумо дар реестри ягонаи давлатии қарздорон сабт шудааст. барои қарздор буданатон, аниқтараш барои саркашӣ намудан аз иҷрои талаботи ҳуҷҷат. бубахшед, вале мо огоҳинома гирифтем, ки шумо аз иҷрои талаботи ҳуҷҷати иҷро саркашӣ намудед. бинобар ин мо маҷбурем, ки аз хизматрасонии бонкӣ ба шумо даст кашем. мо аз ҳамкорӣ ба шумо хушҳол мешавем вақте ки номи шумо аз реестри қарздорон пок карда шавад. шумо якчанд маротиба қарори судро оид ба пардохти маблағи алимент иҷро накардед ва ҳамчун шахсе ки бадқасдона аз пардохти алимент даст кашидааст ба реестри ягонаи қарздорон ворид шудаед. барои ҳамин ҳама гуна хизматрасониҳои сохторҳои ҳолати шаҳрвандӣ ба шумо мамнӯъ мебошад. ассалом, бубахшед, ман ҳуҷҷатҳоямро барои қайд гузошта будам. ҳозир 1 дақиқа. бубахшед, вале шумо дар реестри ягонаи қарздорон ҳастед. инҷо омадааст, ки шумо аз иҷрои ҳуҷҷати иҷро саркашӣ намудаед. бубахшед, вале мо наметавонем шуморо дар қайд гузорем. ман бояд чӣ кор кунам? мо танҳо вақте ба шумо кӯмак карда метавонем, ки шумо ӯҳдадории худро дар назди қонун иҷро кунед. мутобиқи қисми 5 моддаи 48 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи пешбурди иҷро сохторҳои давлатӣ, мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ, худидоракунии маҳал, аз ҷумла нотариусҳо, мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, шуъбаи шиносномадиҳӣ, инспексияи давлатии автомобилӣ, мақомоти сабти амволи ғайриманқул, дигар мақомоти дахлдор ва дигар субъектҳо ҳангоми иҷрои масъулият вазифадоранд, ки аз хизматрасонӣ ба шахсони қарздор даст кашанд. то замони иҷрои қарори судӣ, санади мақомоти давлатӣ ва шахсони масъул. гузашта аз ин моликият ё пули дар банк будаи қарздорон на дертар аз 1 рӯзи гирифтани маълумот оид ба кушодан ё бастани он ҳабс карда мешавад. маводи мазкур дар ҳамкорӣ бо хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва лоиҳаи ҳукумати швейтсария дастрасӣ ба адолат, ки аз ҷониби ассотсиатсияи Helvetas Swiss Intercooperation филиал дар ҷумҳурии тоҷикистон дар консорсиум бо барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид амалӣ мегардад, таҳия гардидааст.